фуруши дар назди Бозори Мехргон, Ноҳияи Сомони, шаҳри Душанбе ду хонагаи пурра мебошад, яъне ҳар ду ҳуҷраяш ва ошхонашам низ реза дорад. Бо масоҳати 79 метри квадрати бениҳоят масоҳати хуб барои ду хонага дар 13-ум ошёнаи бинои Новостройка. Худи бино аз 13 ошёна иборат мебошад. Дӯстони азиз, бинои Новостройка бинои нав мустаҳкам. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зидаи кадагӣ нест. Бо барқ, об ва отопление таъмин мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. марҳамат наворона шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадҳои хона мебошад. дӯстони азиз, ин прихожая мебошад, роҳраваз, роҳрави калон, ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона ва дуюм ҳуҷра. аз ҳоҷатхона шурӯъ мекунем.